ҳамин тавр бо яктаки кабут Абрек Нагучев қаҳрамони ҷаҳони то 17 сола дар риштаи гӯштини ҷудо ба майдон ворид мешавад дар вазни 65 килограмм барои ба даст овардани нишони тилло. бар муқобили ин паҳлавони Федератсияи Русия Муллораҷаб Халифаев яке аз паҳлавонони муваффақи мо мубориза мебарад. Муллораҷаб Халифаев натиҷаи хеле арзанда дорад дар гӯштини ҷудо ва дар гӯштини миллии гӯштингирӣ ва имрӯз барои нахустин медали тиллои қаҳрамони ҷаҳон дар риштаи гӯштингирӣ нерӯсанҷӣ мекунад ки албатта дар назди пешвои муаззами миллат, дар назди раиси шаҳри Душанбе ҳунарнамоӣ кардан барои Муллораҷаб Халифаев воқеан ҳам боиси ифтихору сарбаландӣ аст. ва акнун муаррифии варзишгарон якбори дигар Абрек Нагучев аз Федератсияи Русия бо яктаки сафед Муллораҷаб Халифаев аз Тоҷикистон бо либосҳои сабз ақубатро шурӯъ мекунанд бо адои эҳтиром ба ҳамдигар ва бо амри довари ӯзбекистонӣ баъдан рақобат шурӯъ мешавад. инҷо як лаҳза таваққуф ба хотири дуруст кардани ҳамон намолавҳа. ҳама чӣ омода аст. Муллораҷаб Халифаев имрӯз ҳунари арзандаи худро ба таври олӣ нишон дод. дар марҳилаи ниманиҳоӣ Шаҳбоз Саид Аброров паҳлавони дигари Тоҷикистонро шикаст дод ва ба ин ҷо омад. хуб амр мекунад довари ӯзбекистонӣ. гиред рақобат шурӯъ мешавад. Муллораҷаб Халифаев нахустин шуда чун мебинем аз остин медорад ва аз боло доштан хеле мувофиқ аст. барои Муллораҷаб Халифаев ҷиҳати партов кардан имконият пайдо мешавад барои ҳалуки даруна. вале Нагучев ҳам хеле паҳлавони соҳиб таҷриба аст. Фарух Собиров ишора мекунад, тавсия медиҳад ба Муллораҷаб Халифаев ки чӣ гуна бояд рафти қуввозмоиро ба инобат гирад ва инҷо имтиёзи бадан бар паҳлавони мо дода мешавад. хеле амалкарди хуб буд аз ҷониби Муллораҷаб Халифаев вале каме суръат нарасид вагарна инҷо имтиёзи паҳлӯ ҳам гирифтан мумкин буд. фишори Халифаев хеле зиёд аст. Нагучев ҳам дар ин ҳолат кӯшиш кард аз сари остин дорад барои иҷрои усул вале муваффақ нашуд чунки фаъоли Халифаев ба хубӣ ба назар мерасад. ва пойизани дигар аз ҷониби Халифаев. аммо мавқеиятро бояд ба ҳариф нагузорад чун ӯ таҷрибаи бисёр дар гӯштини ҷудо дорад. метавонад ки аз воситаҳои гуногун истифода барад. инҷо боз бадан бояд бошад барои ҳаракати Халифаев вале на. ин равандро довар ба хубӣ мушоҳида мекард ва баҳогузорӣ ҳам накард ба ин амалкарди Халифаев. ба ҳар ҳол як бадан ин пешсафи паҳлавони моро нишон медиҳад вале то ба анҷом расидани вақти асосӣ фурсат ҳаст барои тағйир додани натиҷа. Халифаев аз боло медорад. ин имконияти хубест ва камфаъол аст Нагучев. огоҳӣ ҳам мегирад ба хотири камфаъолӣ Абрек Нагучев. мо қаблан ҳам ишора карда будем дӯстони азиз ки бисёр ҳам боиси ифтихор аст ки дар 4 вазне ки имрӯз доир шуданд дар 4 вазн намояндагони Тоҷикистон барои медалҳои тилло мубориза
мебаранд. موقعیت اینجا ناگوچیف میخواست اشغال نماید. از کمربندی خلیفایف دارد ولی این عملکرد پهلوانی ما بدون نتیجه ماند و بار دیگر میخواهد پرتاب کند خلیفایف و داور ازبکستان هم اشاره میکند که اینجا چیزی نیست، امتیاز نیست، به هر حال فاول است. خلیفایف فاول است. چی جای افتخار است؟ واقعا جای افتخار است. اینجا تنبیه به پهلوان فدراسیون روسیه ناگوچیف داده می شود. با چی خاطر من گفتم جای افتخار است؟ چون البته این میراث گرانبهای مردم تاجیک چون میبینیم با گوش جهانیان رفت، امروز از جانب جامعه جهان اعتراف شده است و با یک شکوه و شهامت خاصه این مسابقات برگزار می شود. اینجا بدن اشاره می کند داور و باز می خواهد از نوارهای تکراری هم استفاده برد به خاطر مطمئن شدن این قراری که برآورده شد. حرکتی ناگوچیف برای همین عمل کرد. اینجا بدن گذاشته شد یا دیگر حالت بود؟ نه، همین پایزنی که از جانب ابرک ناگوچیف بود، با همین خاطر بدن به گذاری شد. ببینیم هم همش از جایهای تالار پر است و اکنون قرار برآورده شد بدن نیست، یعنی فعالی پهلوان فدراسیون روسیه اینجا دیده نشد. به همین خاطر با او امتیاز بدن داده نمی شود. از دیدی حمله رو اینجا خیلی خوب استفاده میکند مولا رجب خلیفایف، اما داور اشاره میکند که چیزی نیست، امتیاز نیست و بسیار هم البته سرور دولت خوشحال است. این رقابت رو تماشا میکند. این جای بسیار هم افتخار است که امروز انعنت نیاگان ما میراث بای و غنی تاجیکان با جهانیان معرفی شد و امروز بیشتر از 60 کشور جهان به تاجیکستان آمدند تا در نمود اجدادی ما نیروسنجی کنند، هنرنمایی کنند. ثانیه های کم باقی ماندند تا انجام وقت اساسی. مولا رجب خلیفایف نزدیک است تا نخستین نفر شود که در اولین چمپیونات جهان اوید به گشتینگیری نشان طلا را به دست بیارد. خیلی نزدیک است. ناگوچیف هم خسته گردیده است. رقابت باز شروع می شود. تلاش ها برای گرفتن امتیاز، ولی مولا رجب خلیفایف هم دفاعی خیلی عالی دارد تا همین لحظه ها، چون پیشرفت است و خوبی می داند که این حالت باید دفاع کرده شود. همین یک تکی گوشتینگیری که با طرز و اسلوب بسیار هم خوب و تاجیکانه پیشنهاد گردیده است،
як хусусияти хоси дигари анъаноти ниёгони мо ҳам ба ҳисоб меравад. яй набояд ин ҳолатро ба ҳариф гузорад Мулло Раҷаб Халифаев, чун хеле хатарнок буд. агар партоф ба хубӣ анҷом меёфт, ин барои Халифаев хеле душвор мешуд. сари зону нишаст дар инҷо паҳлавони мо, вале барои иҷрои усул муваффақ шудан натавонист. ба ҳар ҳол сонияҳо наздик мешаванд барои нишондоди таърихӣ ва ҳамин тавр дӯстони азиз вақт ба анҷом мерасад. Мулло Раҷаб Халифаев дар вазни 65 килограмм аз Тоҷикистон унвони қаҳрамонии ҷаҳонро дар нахустин чемпионати ҷаҳон дар риштаи гӯштингирӣ ба даст меорад. медали тилло моли Мулло Раҷаб Халифаев шуд ва ӯ нагузошт ки ин нишони тилло дар вазни 65 килограмм берун аз ватан равад. бисёр ҳам ҳунарнамоӣ шоиста дошт имрӯз Мулло Раҷаб Халифаев ва ниҳоят ба нуқтаи ниҳоӣ расид. ӯ дасташ боло мешавад ва ин кафкубиҳо ҳам албатта ба хотири музаффарияти Мулло Раҷаб Халифаев аст. ара шоиста буд ва нагучист бошад ба гирифтани нишони нуқраи чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ мушарраф гардид. акнун шӯру шавқи мухлисонро бештар мекунад, ҳаяҷони мухлисонро зиёдтар мекунад ва ин ҳам Фарух Собиров ба хотири заҳматҳое ки дар омода кардани Мулло Раҷаб Халифаев дошт миннатдории ӯ аст ва ҳаёҳӯю шӯру шавқи мухлисон ба хотири музаффарияти Халифаев бештар мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба он амалкарде ки барои Мулло Раҷаб Халифаев пирӯзӣ овард. خب همین طور دلشاد بوریوف از ازبکستان با یک تکی سفید در وزن 71 کیلوگرم برای به دست آوردن نشان طلا اندری میدان می شود که بر مقابل او مسعود احمدزاد از تاجیکستان با یک تکی سبز نیرو سنجی می کند که باز یک دستاورد دیگر، باز یک نتیجه خوبی دیگر رو ما انتظاریم از مسعود احمدزاد که در نزد شماره زیادی مخلصان زیر دستگیری انا همین مردم زیاد هنرنمایی میکند. مسعود احمدزاد در دور نیمه نهایی توانست یکی از پهلوانان موفق دیگری ما مرزا جمیل رمضانوف را شکست بدهد، بعداً با این مرحله بیاید. خوب همین طور معرفی میشوند بار دیگر دلشاد بوریوف با یک تکی سفید ازبکستان رو نمایندگی میکند. مسعود احمدزاد با یک تکی سبز نماینده تاجیکستان. رقابت آغاز میگردد، دستفشاری احترام به همدیگر و با صدای گیرت از جانب داور نیروسنجی شروع می شود. ببینیم نزدیک 40 داور سطح بین المللی که در این مسابقات با نفوذ شرکت میکنند همگی با لحن زیبای تاجیکانه اصولها را امر میکنند و نخستین شده مسعود احمدزاد امتیاز بدن را صاحب میشود. این در آغاز رقابت بسیار خوب است که او را پیش صف میکند.
аллакай як қадам ба пеш гузошт Масъуди Аҳмадзод. дар марҳилаи ниманиҳоӣ намояндаи Узбекистон ҳам хеле ҳунарнамоии олӣ дошт, чун яке аз муддаиёни ин вазнро аз ҷумҳурии исломии Эрон аз садди рӯҳи худ берун кард. Ильёс Покдилро ки ӯ низ ҳунари шоиста дошт ва акнун ба марҳилаи ниҳоӣ омадани паҳлавони Узбекистон ин бесабаб нест, чаро ки таҷрибаи зиёд ҳам дорад. ӯ ба хотири оне ки гӯштини кураши узбекӣ наздикӣ зиёд дорад ба гӯштини миллӣ, паҳлавонони Узбекистон дар гӯштини миллӣ ҳам ҳунари шоистаи худро нишон дода метавонанд. ва мебинем ҳама табақаи ҷомеа хурду бузург инҷо паҳлавононро дастгирӣ мекунанд, рақобатро тамошо мекунанд. ва мисли мулло Раҷаб Халифаев, Масъуди Аҳмадзод низ аввалин шуда имтиёзи баданро гирифт ва кӯшиш мекунад ки ин пешсафи худро то ба охир идома диҳад. ин навбат сари зону мехост нишинад Масъуди Аҳмадзод. ва бубинем дар вазни 70 килограмми бонувон ҳам намояндаи Узбекистон дар финал аст. дар вазни ҷамъи 95 килограмм ҳам намояндаи дигари Узбекистон дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дорад. яъне ҳамон сухане ки мо гуфтем инҷо, боз Масъуди Аҳмадзод ҳаракат барои гирифтани имтиёз ки бисёр ҳам фаъол буд дар ин ҳолат. Масъуди Аҳмадзод паҳлавони тоҷикистонӣ таҷрибаи хуб дар гӯштини ҷудоро ҳам дорад. дар мусобиқоти сатҳи мухталиф ҳам ширкат кард. дар миёни ҷавонону наврасон бештар дар ҷоми Осиё ширкат намуд ва ба мақоми сеюм ҳам расид. албатта гӯштингирӣ, чун мо қаблан ҳам ишора кардем, хусусияти бисёр ҳам хуби тарбияи насли наврасро дорад ки онҳоро дар рӯҳияи ҷавонмардиву мардонагӣ тарбият мекунад. ва ҳадафи асосӣ, чун мо қаблан ҳам ишора кардем, ҳамин буд ки аҷдодони мо ба хотири тануманд ба воя расидани насли наврас ин варзишро бароварданд, пешниҳод карданд, мусобиқаҳо гузаронданд бо шаклу услуби ҳамон замони худашон. ва бубинем ки ба оҳистагӣ ҳамин мероси ниёгони мо то ба сатҳи ҷаҳон расид, қонуну қоидаҳои худро пайдо кард, либоси ягонаи худро пайдо кард. огоҳӣ ҳам мегирад инҷо Дилшод Буриев, албатта бар суди Масъуди Аҳмадзод аст. ва агар қаблан танҳо дар ҷашни Наврӯз дар шаҳру ноҳияҳо ин мусобиқа роҳандозӣ мешуд, бо дастгириҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, бубинем ки ин варзиши ниёгони мо сатҳи ҷаҳонӣ касб мекунад. акнун хам гӯштин гирифтан, сари худро хам карда гӯштин гирифтан огоҳӣ меорад ба Масъуди Аҳмадзод, вале ин огоҳӣ ӯро пешсаф мекунад бо имтиёзи ҳалол.
паҳлавони ӯзбекистониро шикаст медиҳад Масъуди Аҳмадзод ва дуюмин нишони тилло акнун дар рӯзи аввали чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ба хазинаи варзиши Тоҷикистон меравад. аз дақиқаҳои аввал воқеан ҳам дурахшиши хеле олӣ дошт Масъуди Аҳмадзод ва тавонист ки ҳарифашро шикаст бидиҳад ва тамоми мухлисону ҳаводорони гӯштини миллии гӯштингириро шод кунад. ҳамин тавр бояд мешуд, чаро ки мо мизбонем. ин навъи аҷдодии мо аст. мо аз мактаби гӯштини миллӣ гузаштем. пас ҳамин касбиятро мо дар назди ин қадар мухлисон ва он паҳлавононе ки аз кишварҳои хориҷ омадан нишон додем. Масъуди Аҳмадзод тавонист ки нишони тиллоро ба даст биёрад. бисёр ҳам хуб дурахшид Масъуди Аҳмадзод. ана ҳамин ҳолат сари зону нишаст, баъдан бо сари китф партов кард ки ин ҷо имтиёзи комили ҳалолро ба даст овард Масъуди Аҳмадзод. дар чунин ҳолатҳо албатта ёфтани мавқеият партов кардан хеле мушкил аст, аммо дар зеҳни Масъуди Аҳмадзод ин ҳолат ба хубӣ омад ва партов кард ки бо имтиёзи ҳалол даст боло шуд. дӯстони арҷуманд, мухлисон ва ҳаводорони гӯштини миллии гӯштингирӣ, ҳамакунун мо шуморо даъват мекунем ба тамошои марҳилаи ниҳоӣ барои ба даст овардани нишони тилло дар вазни рақобат албатта дар вазни 78 килограмм оғоз мегардад барои ба даст овардани медали тилло. моҳсин бачоӣ аз кишвари Эрон довари марказ аст. гандбол аз Тайпей, Чин, аз Таиланд маъзарат, ва Хусрав Шоев аз Тоҷикистон, доварони кунҷӣ ва довари марказӣ аз ҷумҳурии исломии Эрон. хуб, Аҳрол Зиёдуллоев аз Ӯзбекистон бо яктаки сафед бар муқобили ҳарифаш аз Федератсияи Русия Али Турсунов барои ба даст овардани медали тиллои вазни 78 килограмм нерӯсанҷӣ мекунанд дар нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ. ҳарду ҳам воқеан ҳунари шоиста нишон доданд. Аҳрол Зиёдуллоев мавқеиятро хеле хуб ишғол мекунад ва дар кӯтоҳтарин сония инҷо метавонист тақдири рақобат ҳал шавад, вале Али Турсунов ҳам бисёр таҷрибаи олӣ дорад. инро бо кадом мақсад мегӯем ки имрӯз дар ҳунарнамоияш ҳамин чиз эҳсос гардид. гарчанде дар марҳилаи ниманиҳоӣ аз паҳлавони эронӣ қафо мемонд, вале ба кулли натиҷаро дигар кард. хуб, огаҳӣ мегирад Али Турсунов. рақобат хеле суръати баланд касб мекунад. ба наздик буд ки зидди ҳамларо истифода барад Али Турсунов.
али турсунов дар марҳилаи ниманиҳоӣ паҳлавони эрониро шикаст дод. раҳим аҳмадзодаро ва аҳрор зиёдуллоев бошад. қоим шукронов аз тоҷикистонро ноком сохт ва ба ин давр омад. ҳанӯз аз дақиқаҳои аввал мо суръати баланди ҳарду паҳлавононро мушоҳида мекунем. талошҳо, қапиданҳо ва мубориза барои медали тилло. бисёр ҳам олӣ ҳаракат дошт. имтиёзи баданро ҳам соҳиб мешавад аҳрор зиёдуллоев аз ӯзбекистон. паҳлавони ҷавон воқеан ҳунари шоиста дорад. вале али турсунов ҳам аз ҷиҳати қувва бисёр таҷрибаи ғанӣ ҳам дорад. боқувват аст ва дар ҷараён ҳам метавонад ки натиҷаро дигар кунад. али турсунов дар даври аввал паҳлавони афғонистониро шикаст дод. фарҳод аҳмадро баъдан намояндаи қирғизистонро ноком сохт. баъдан намояндаи қирғизистонро дар марҳилаи дуюм аз садди роҳи худ берун бардошт рустам турсунбековро ва дар марҳилаи ниманиҳоӣ бошад паҳлавони эронӣ раҳим аҳмадзодаро ҳам ноком сохт. аҳрор зиёдуллоев бошад дар даври аввал паҳлавони моғулистонро ноком кард. парлодой хуренбатарро, он бадане ки барои зиёдуллоев дода буд довар, он баданро мегирад. акнун нав боз аз сари нав имтиёз мегирад паҳлавони ӯзбекистонӣ. хоб дар даври дуюм аҳрор зиёдуллоев ҳунараш ҳам шоиста буд. ӯ паҳлавони гурҷистониро ноком кард ки бисёр таҷрибаи хуб дошт ва дар марҳилаи ниманиҳоӣ чун гуфтем қоим шукронов аз тоҷикистонро ҳам аз садди рӯи худ берун сохт. паҳлавони ӯзбекистонӣ боз имтиёзи баданро соҳиб мешавад. фишори ӯ хеле зиёд аст. ҳамин ҳолат як чархише дошт дар ин ҷо паҳлавони федератсияи русия али турсунов, вагарна ба тахтапӯш афтиданаш ҳам мумкин буд. инҷо аз ҳалоки даруна али турсунов истифода мебурд, вале аҳрор зиёдуллоев ин ҳолатро ба хубӣ пай бурд. али турсунов ҳам таваҷҷӯҳаш барои бо сари зону нишастан. мураббиёни ӯзбек як лаҳза дар экранҳои мо шумо буданд ки тавсия медиҳанд ба аҳрор зиёдуллоев. хоб рӯзи гузашта аллакай паҳлавонони ӯзбекистонӣ муваффақиятҳои гуногунро ҳам ба даст оварданд. махсусан гулноза матниёзова дар вазни 70 килограмми бонувон медали тиллоро ба даст овард. хоб бекмурод олтибоев нишони биринҷӣ гирифт. муҳсин ҳисомиддинов аз ӯзбекистон медали нуқра гирифт. ҳамзамон
артур штурбабин аз ӯзбекистон медали биринҷӣ гирифт дар рӯзи гузашта. хуб акнун огоҳӣ барои камфаъолӣ ба Аҳроз Зиёдуллоев. инҷо чӣ амалкарди зебо, имтиёзи паҳлӯ. мо қаблан ҳам ишора кардем ки Али Турсунов дар ҳар сония, дар ҳар дақиқа метавонад ки тақдири рақобатро куллан дигар кунад. ва мисли оне ки аз паҳлавони эронӣ дар қафо мемонд ва баъдан натиҷаро бар суди худ ба анҷом расонид. инҷо ҳам як чархиши хеле олӣ ва ҳарифро ба оғӯш гирифт ва баъдан партоф кард ки имтиёзи паҳлӯ албатта аз ду бадане ки ба дастовард аст Аҳроз Зиёдуллоев беҳтар аст ва ӯро ғолиб мекунад. имтиёзи бадан, се бадан ба даст меорад Аҳроз Зиёдуллоев ва сонияҳои кам боқӣ монданд. бадан инкор мешавад, бекор карда мешавад ва Али Турсунов наздик аст ки равони ҷаҳон гардад дар вазни 78 килограмм. танбеҳ ба Али Турсунов ва ҳамин тавр паҳлавони Федератсияи Русия Али Турсунов дасташ боло мегардад ва ӯ чемпиони ҷаҳон дар нахустин мусобиқоти бонуфузи гӯштингирӣ мегардад. ҳарчанд аз ҳариф қафо мемонд, вале талошҳои ӯ билохира то ба нуқтаи ниҳоӣ омаду ӯ тавонист ки ба гирифтани нишони тиллои вазни 78 килограмм дар нахустин қаҳрамонии ҷаҳони гӯштингирӣ гардад. ҳамин ҳолати бисёр ҳам мувофиқе ки пайдо кард Али Турсунов ва тавонист ки муваффақ шавад. абрек нагучев як лаҳза дар экранҳои мо шумо буд. паҳлавони Федератсияи Русия ки рӯзи гузашта мақоми дуюмро ишғол кард. хоб акнун довари марказ Баҳодур Ҳалимов таваҷҷӯҳ мекунем ва набарди бонумони вазни 52 килограмм ба даст овардани нишони тилло ҳамачунон рақобат шурӯъ мегардад. хоб бонуи Федератсияи Русия Ирина Бобилова бар муқобили паҳлавонбонуи муваффақи Моғулистон Ганбол Генсесек андари майдон мешавад. Ирина Бобилова як таки сафед дорад. Ганбол Генсесек бошад аз
муғулистон ки федератсияи байналмилалии гӯштингириро намояндагӣ мекунад, бо яктаки кабуд нерӯ санҷӣ мекунанд. ҳалқа имтиёзи баданро ба даст меорад бонуи федератсияи Русия. дар аввалин расишо, дар аввалин кӯшишо, вале гандбол ҳам хеле фаъол буд. бале, дар кӯтоҳтарин фосила бо имтиёзи ҳалол бонуи федератсияи Русия Ирина Хубулова тавонист ки инҷо ҳарифашро шикаст диҳад ва унвони қаҳрамонии ҷаҳонро моли худ созад. ин бонуи федератсияи Русия бисёр ҳам фаъол буд ва акнун ба гирифтани нишони тиллои нахустин қаҳрамонии ҷаҳон мушарраф мегардад. дар вазни 52 килограмми бонувон дарам ба осонӣ муваффақ шуд палавонбонуи федератсияи Русия. аз камарбанд дошт ва фишоре ки то ба охир бурд. ҳайати доварон ҳам меваст мегарданд. ҳамид Аббос аз ҷумҳурии исломии Эрон, аз Юнон ва Меҳда Ҳусейн аз ҷумҳурии исломии Эрон. акнун ин довароне ҳастанд ки рақобати навбати марҳилаи ниҳоиро ҳакам мекунанд. акнун Умар Бозоров ва Ҳақназар Назаров дар вазни 86 килограмм андари майдон мешаванд. Умар Бозоров бо яктаки сафед аст, намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон, ки имрӯз ҳунарнамояш хеле олӣ буд, махсусан дар марҳилаи ниманиҳоӣ. ва ин бошад Ҳақназар Назаров, намояндаи Тоҷикистон бо яктаки сабз. мубориза барои нишони тиллои нахустин қаҳрамонии ҷаҳон. дар риштаи гӯштингирӣ ва мухлисонам албатта ба хотири дастгирии Ҳақназар Назаров садо баланд мекунанд, кафкӯбӣ ҳам мекунанд. Умар Бозоров, Ӯзбекистон, сафедпӯш, Ҳақназар Назаров, Тоҷикистон бо яктаки сабз. аз ҳамдигар шинохти хуб ҳам доранд, чӣ дар мусобиқаҳои дохилии Тоҷикистон ва чӣ дар мусобиқоте ки дар Ӯзбекистон баргузор мегардед. дар риштаи курраш Ҳақназар Назаров борҳо ширкат вардидааст. ва акнун мо таваҷҷӯҳ мекунем ба ин марҳилаи хеле ҳассос ки барои Ҳақназар Назаров фурсати хеле мувофиқ буд ва имтиёзи баданро ҳам соҳиб мешавад паҳлавони мо. ҳамин ҳолат агар аз қабл бо фишор ё бо суръати баланд иҷро мешуд, инҷо ҳалол буданаш мумкин буд, вале инҷо танҳо ҳамон бадан асту халос. яъне як имтиёзи дигар
ки пастар аз паҳлӯву ҳалол аст. аллакай ба замин расида буд Умар Бозоров, баъдан ҳақназар Назаров фишорро идома дод. ба ҳамин хотир баъдан пас гирифта мешавад ва паҳлӯ инҷо паҳлӯ баҳогузорӣ карда мешавад барои ҳунари Ҳақназар Назаров. ҳоло вақт хеле зиёд аст барои тағйир додани натиҷа. аз боло доштан ва ҳалуки даруна барои Ҳақназар Назаров, вале иҷоза намедиҳад. дифои хуб ҳам дошт, монеа эҷод кард Умар Бозоров. маъмултарин усуле ки Ҳақназар Назаров иҷро мекунад ҳамон ҳалуки даруна аст ки мо партофҳои бисёр ҳам ҷолиби Ҳақназарро дар мусобиқоти мухталиф бо ҳамин усул мушоҳида кардем. ҷоизадори бозиҳои осиёӣ аст дар Ханҷоу Ҳақназар Назаров. ва тамоми мухлисоне ки дар ин ҷо ҳузур доранд бо як садо Ҳақназар фарёд мекунанд, ӯро дастгирӣ мекунанд, ӯро ташвиқ мекунанд. ин чиз ҳам метавонад як ангезаи дигар бахшад барои паҳлавони мо ва фаъолтар гардад. бо ин як паҳлу албатта қонеъ шудан ҳам барои Ҳақназар он қадар қобили қабул нест, чун вақт зиёд аст. паҳлавони ӯзбеки ҳунари шоиста дорад, метавонад ки натиҷаро ҳам тағйир диҳад. боз фишори паҳлавони мо. албатта чун ҷавонони мо буд, наврасони мо, паҳлавононе ки он дар риштаҳои мухталифи гӯштин машқварзӣ мекунанд, ҳамагӣ аз мактаби бузурги гӯштини миллӣ гузаштаанд ва бояд дар ҳама ҳолат ҳунари шоистаи худро нишон диҳанд, исбот кунанд ки ин нави аҷдодии мо аст ва мо албатта дар ин ришта рақами як ҳастем. ва имрӯз Ҳақназар ва ин мавқеиятро хеле хуб ишғол мекунад. бале, Умар Бозоров ҳам имтиёзи баъданро соҳиб мешавад. Ҳақназар навбат ба навбат мавқеъҳоро ишғол мекунад, вале ҷиҳати партофт кардан муваффақ намешавад. Умар Бозоров мехоҳад ҳалуки берунаро ба кор барад. вале ҳамон қапиданҳо ё доштанҳо барояш он қадар мувофиқ нест. бинем ки ӯ паҳлавони ӯзбекистонӣ зиёд мехоҳад ки Ҳақназарро ба худ наздик созад. вақтро кашол додан ва тавонистани ин ҳолат албатта ба суди паҳлавони мо хоҳад буд, чун ӯ имтиёзи баландтарро соҳиб аст, яъне паҳлӯ. якдаки худро ба тартиб медарорад Ҳақназар ва акнун боз аз маркази гилем рақобат оғоз мегардад. инҷо сари зону менишаст Ҳақназар. ҳалуки дарунат фишор то ба охир, вале натиҷа намешавад.
гуштингирӣ албатта беҳтарин восита аст барои тануманд ба воя расонидани насли нав аст. Ин ҳам албатта аҷдодони мо ба ҳамин хотир риштаи варзишро эҷод карданд, бароварданд ва ҳамон замонҳо ҳам ба хотири тарбия кардани нафарони ҷисман солиму пурқувват албатта гӯштингирӣ мекарданд. огоҳӣ ба Ҳақназар Назаров ва мураббии Ҳақназар ҳам Азам Расулов, агар иштибоҳ накунам, як лаҳза барои мо шумо ҳам нишон дода шуд ки як сонияи дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст ва танбеҳ мегирад Ҳақназар. ин хеле хатар дорад. Умар Бозоров агар ба самти қафо партов кунад, кор хеле душвор хоҳад шуд. дар ин 20 сонияи боқимонда эҳтиёт бояд бошад паҳлавони мо. наздик аст. Назар наздик аст барои қаҳрамони ҷаҳон гардидан дар нахустин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ. фурсатҳои хеле кам боқӣ монданд. ва ҳамин тавр дӯстони азиз, Ҳақназар Назаров чемпиони ҷаҳон дар соли 2024 дар нахустин қаҳрамонии ҷаҳони гӯштингирӣ мегардад ки ин албатта шӯру шавқи мухлисонро ҳам ба миён меорад. муборак бошад. боз як медали тиллои дигар аз риштаи гӯштингирӣ дар рӯзи дуюми рақобатҳо ҳам ба даст омад. Ҳақназар Назаров дар вазни 86 килограмм тавонист ба гирифтани медали тилло мушарраф гардад. Умар Бозоров бошад аз Узбекистон ба гардан акнун медали нуқраро меовезад. Ҳақназар Назаров хеле хушҳол аст ва мухлисонро ҳам албатта рӯҳбаланд кард бо ин пирӯзие ки дошт. акнун рӯзи гузашта 3 нишони тилло ва имрӯз як медали тилло ҳам то ин лаҳзаҳо ба даст омад. дастгишӯрӣ мекунад бо мухлисон, бо нафароне ки имрӯз барои Ҳақназар Назаров кафкубӣ карданд ва ин ҳам бошад мураббияш аст. таваҷҷӯҳ мекунем ба лаҳзаҳои муҳиме ки дар ин ҷараён буд ва фишоре ки Ҳақназар дошт имтиёзи паҳлӯро ба даст орад. акнун мо таваҷҷӯҳ мекунем ба набарди бонувон ки дар вазни то 70 килограмм нерӯсанҷӣ шурӯъ мешавад. Шоида Қаландарова ҷоизадори чемпионати ҷаҳон
дар соли 2021 дар риштаи гӯштини ҷудо намояндаи ӯзбекистон Гулноза Матниёзова иштирокчии бозиҳои олимпӣ ба майдон меояд, ки бар муқобили Шоида Қаландарова аз Тоҷикистон нерӯсанҷӣ кунад. хеле паҳлавони бо таҷриба аст Гулноза Матниёзова ва Шоида бошад дар гӯштини миллӣ таҷрибаи хеле зиёд дорад. خب گلنازه متنیازова با یکتکی سبز نروسنجی میکند. بانوی 30 ساله ازبکستانی و شویده قلندرова باشد با یکتکی سفید. شویده قلندرова نسبت به مسابقات گذشته که شرکت میکرد در چمپیونات جهان واقعا هنرنماییش آمادگیش در سطح عالی بود، ولی در مرحله نهایی چون میبینیم برای مبارزه جهتی گرفتن نشانی طلا با رقیب روبرو شده است که او تجربه خیلی زیاد دارد. در چمپیونات جهانی گوشتین جودو که مسابقات خیلی بزرگ به حساب می رود نشانی برنجی رو به دست آورد. در چمپیونات آسیا نتیجه های خیلی بزرگ دارد. متنیازова و فشار او رو ما می بینیم. بار دیگر یادآور میشویم بیننده عزیز که برای آن نفرانی که برای اون پهلوانانی که مقام اول رو اشغال میکنند $20,000 آمریکایی، برای نفرانی که زینه دوم رو اشغال میکنند $10,000 و برای دو جای سوم $5,000 آمریکایی مکافات پولی تحفه کرده می شود که این واقعا خیلی قدردانی عالی است برای پهلوانان. این مربی شایده است که صدا میکند برایش. برای بانوان البته 4 دقیقه معین می شود، برای مردان باشد 5 دقیقه در گوشتینگیری. به هر حال جریان رقابت تا کنون خوب رفته ایستاده است و داور اشاره میکند که گیرید. موقعیت برای پهلوان ازبکستانی، بانوی ازبکستانی و در حال با اصول کمری اینجا میخواست پرتاب کند متنیازова، ولی خوشبختانه این حالت رو شویده قلندرова به خوبی پی برد. شویده قلندرова رو همگان خیلی خوب میدونند، چون از قدم های اول حتی از خوردی در میدان های گوشتینگیری هنرنمایی میکرد و بیشتر وقت با پسران نروسنجی میکرد که آنها رو شکست میداد. آگاهی برای شویده قلندرова. دو دقیقه سپری شد. تا کنون برای شویده موقعیت مساعد پیدا نشده است. او بیشتر دفاع میکند، ولی گلنازه متنیازова باشد در هجوم است. در 3 رقابت قبلیش خوب درخشید شویده قلندرова و این فشار متنیازова بود که از جانب داور بدن بها گذاری شد. خیلی افتخار بزرگ هم است البته که امروز بانوان جهت معرفی کشور کمر همت بستند. باید به سمت قفا اگر خواهش بسندگی میکرد شویده رو پرتاب میکرد بسیار حالت موافق بود برای او، اما باز امتیاز بدن رو صاحب میشود گلنازه متنیازова که این پیشرفتی او را نشان میدهد.
Фазилат Гулбоева ва Мавлуда Одинаева ду бонуи дигари мо ки фардо ҳунарнамоӣ мекунанд. дар экранҳои мову шумо буд як лаҳза. ва боз таваҷҷӯҳ барои усули камарӣ аз ҷониби Гулноза Матниёзова. чун мо қаблан ҳам ишора карда будем бинандаи азиз ки дастаи мукаммале ки иборат аз паҳлавонони хеле муваффақу соҳиб таҷриба аст аз кишвари ба мо дӯсту ҳамсоя Узбекистон аст ки онҳо як ҳайати хеле пурқувватро ба чемпионати ҷаҳон сафарбар намуданд ки Гулноза Матниёзова аз қабили онҳост ва зидди ҳамла аз ҷониби Шоида, вале довар ишора мекунад ки инҷо чизе нест. сонияҳои охири вақти асосӣ ҳам сипарӣ шуда истодааст. бо 2 бадан Гулноза Матниёзова аз Узбекистон пешсаф аст. ва чӣ ишора мекунад? паҳлӯ бар ҷониби бонуи ӯзбекистонӣ як паҳлӯ ва 2 бадан ро пешсаф мекунад. хуб, ҳамин тавр вақтам ба анҷом мерасад. Шоида Қаландарова дар аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ба гирифтани медали нуқра мушарраф мегардад ки ин ҳам дастоварди хеле хуб аст. ва Гулноза Матниёзова аз ҷумҳурии Узбекистон бошад қаҳрамони ҷаҳон дар чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ мегардад. албатта таҷрибаи боло дошт Гулноза Матниёзова ва он таҷрибааш ба ӯ имрӯз кӯмак кард. таваҷҷӯҳ мекунем ба раванди қуввозмоӣ ки такроран барои мо шумо нишон дода мешавад. ин фишори охире ки аз ҷониби Гулноза Матниёзова буд, имтиёзи паҳлӯро барои ӯ дод. ҳарчанд Шоида мехост ки инҷо бо сари зону нишаста партов кунад, вале қуввааш басандагӣ накард. хуб, ба ҳар ҳол рӯзи аввали рақобатҳо барои паҳлавонони мо хуб сипарӣ шуд, чун бештари нишонҳоро ҳам то кунун ба даст овардем. намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо яктаки сафед Кароматулло Ҳакимов дар экранҳои мо шумо аст ки имрӯз ҳунараш шоиста буд ва бар муқобили ӯ яке аз паҳлавонони хеле муваффақи сайёра Бека Гвинашвили аз Гурҷистон рӯбарӯ мешавад. Бека Гвинашвили бо яктаки сабз аст, намояндаи Гурҷистон ки дар чемпионати ҷаҳони ҷавонон 2 маротиба унвони қаҳрамониро дар риштаи гӯштини ҷудо ба даст овардааст. ҳамзамон 2 маротиба дар мусобиқаи мастерс солҳои 2015-2017 ба гирифтани медалҳои тилло мушарраф гардидааст. 5 медали тиллои мусобиқаи гранд-сламро дорад ин паҳлавони муваффақи гурҷистонӣ. ҳамакунун барои Кароматулло Ҳакимов як рақибе рӯбарӯ мешавад ки аз ҳама ҷиҳат албатта таҷрибаи зиёд дорад, вале паҳлавони мо низ омодагиҳояш барои нахустин чемпионати ҷаҳон хеле олӣ буд. хуб, ҳамин тавр рақобат оғоз мешавад. Кароматулло Ҳакимов аз Тоҷикистон яктаки сафед дорад. Бека Гвинашвили аз Гурҷистон бо
яктаки сабз рақобатро оғоз намуд дар вазни то 95 килограмм марҳилаи ниҳоӣ. аз боло доштан барои кароматло хеле мувофиқ аст ва таваҷҷӯҳ барои иҷрои усул бояд бошад. албатта кароматло ҳакимов ҳам дар риштаи гӯштини ҷудо таҷриба дорад. дар чандин мусобиқаҳо ҳунарнамоӣ кард ва дар риштаи гӯштингирӣ албатта бештар натиҷаву он таҷрибае ки дорад. ёй хеле хуб шуд ки дасташ раҳо шуд паҳлавони гурҷиро, вагарна хеле хатарнок буд барои кароматулло ҳакимов. албатта кароматулло ҳакимов яке аз паҳлавононе аст ки ҷо фишори ӯро мо дидем ки як пойзанӣ дошт ва таваҷҷӯҳ барои ҳалуки беруна. кароматулло ҳакимов аз умраи он паҳлавононе ба ҳисоб меравад ки дар баробари маҳорати хуб доштан ҳамзамон бисёр ҳам одоби воқеан ҳам намунавӣ дорад. дар муоширату муомила ва фишори Бека Гвинашвилиро мо инҷо мебинем. хеле хатарнок буд. Маҳмади Ҳакимов, падари Кароматулло Ҳакимов, албатта барои тарбияи фарзандаш саҳми хеле бузург дорад. дар ҳама ҳолат ӯро дастгирӣ мекунад ва аз пирӯзиҳои фарзандаш доимо хушҳол ҳам ҳаст. ман боварӣ дорам ки дар макони баргузории мусобиқа қарор дорад падари Кароматулло Ҳакимов ва ҷараёни рақобати фарзандашро тамошо мекунад. инҷо бале ана ҳамин аст падари Кароматулло Ҳакимов. як лаҳза барои мову шумо нишон дода шуд ки бештар дар баъд камфаъолӣ паҳлавони моро инҷо доваришова мекунад. ин то куҷо дуруст буд? фишори охире ки аз ҷониби Гвинашвили буд ба ҳамон хотир. хеле мавқеияти хуб ҳарду ҳам ишғол карданд. аммо вақте ки аз пасгиребон аз пушт доштан барои Кароматулло Ҳакимов мувофиқ биёд, партофташро ҳам метавонад ки инҷо иҷро кунад паҳлавони мо. Кароматулло Ҳакимов имрӯз рақобатҳоро аз даври аввал шурӯъ кард бар муқобили паҳлавони афғонистонӣ Фарид Назарӣ. Муҳаммад Фарид Назарӣ ӯро шикаст дод. Кароматулло Ҳакимов дар даври баъдӣ намояндаи Урдунро ҳам аз сади рӯи худ берун кард ва баъдан Улуғбек Раҳимовро дар марҳилаи ниманиҳоӣ ноком сохт ва баъд даври финалӣ омад ки ҳоло бар муқобили яке аз ҳарифони сарсахт рӯбарӯ аст Кароматулло Ҳакимов. ва мавқеият барои паҳлавони мо. хушҳолии падарро мебинем дар ин ҳолат. чӣ баҳогузорӣ мекунад довар? паҳлӯ, бале, имтиёзи паҳлӯ барои Кароматулло Ҳакимов. бисёр ҳам дар ҳамин ҳолат ҳаракати хубе дошт Кароматулло Ҳакимов ва имтиёзи паҳлӯро ҳам соҳиб мешавад бар муқобили Бека Гвинашвили. пои худро чанг андохт ва то бо охир фишор овард ки инҷо имтиёзи паҳлӯро соҳиб мешавад. аммо довари ӯзбекистонӣ ин ҳолатро бадан баҳогузорӣ мекунад. паҳлӯ боз пас гирифта мешавад. ба ҳар ҳол ин бадан пешрафии паҳлавони моро нишон медиҳад, аммо то бо охир агар дифои хуб карда тавонад, вақткушӣ ё дифои хуб ҳам
кардан ҳам ҳунаррои шоистаро тақозо мекунад дар ҷараёни рақобат. ишора мекунад ки инҷо бадан аст. падари Кароматулло Ҳакимов. албатта чун мо қаблан ҳам ишора кардем, дар тарбияи фарзанд саҳми хеле бузург дорад Маҳмади Ҳакимов ва ин қаҳрамонӣ барои падар албатта ифтихори бузург ҳам ҳаст, аммо набояд мавқеиятро аз даст диҳад. Кароматулло Ҳакимов. ин ҳолат Бека Губинашвили метавонист ки ба самти қафо партов кунад паҳлавони моро, вале худро аз ин ҳолат ба хубӣ бароварда тавонист. сонияҳои охири ин рақобат ҳастанд. дифо ва нагузоштани ҳариф барои иҷрои усул барои Кароматулло Ҳакимов хеле муҳим аст. бибинем қиёфаи падарро бибинем чӣ гуна ҳаяҷонзада аст. ва ишора мекунад довари ӯзбекистонӣ ки яктаки худро ба тартиб дарорад Кароматулло Ҳакимов. ҳангоме ки аз Кароматулло Ҳакимов мо борҳо мусоҳиба гирифтем, дар гуфтор ҳам бисёр хуб аст, яъне забони шево дорад ва фаҳмиши хуб ҳам дорад. ҳангоми сухан гуфтан метавонад ки чӣ гуна бояд суханҳоро гӯяд ва рақобатро боз медорад довари ӯзбекистонӣ. шояд инҷо танбеҳ ба паҳлавони мо, бале ба хотири такя гузоштан, аммо ба ҳар ҳол бадан дорад Кароматулло Ҳакимов. муҳим он аст ки нагузорад ба Бека Гвинашвили ки иҷрои усул намояд, вале аз ҳад зиёд дифоъ кардан, гурехтан ҳам хатар дорад, чун аз майдон хориҷ кардан ҳам имкон ҳаст. вале Ҳакимов чӣ қуввату тавоне ки дорад, бояд баҳри кашол додани вақти боқимонда истифода барад. аз камарбанд доштан хеле хатарнок аст. бояд иҷоза надиҳад паҳлавони мо, чун Бека Гвинашвили таҷрибаи зиёд дар гӯшини ҷудоро дорад ва метавонад ки дар фурсатҳои охир ҳам партов намояд. сонияи дигар ва ишора ҳам мекунад инҷо аз чашмои Маҳмади Ҳакимов агар аҳамият дода бошед, бинандаи азиз, ҳатто ашкам ҷорӣ шуда истодааст. ин ашки шодӣ аст, ашки хушҳолӣ аст, ашки пирӯзии фарзанд аст. ва ҳамин тавр ва Кароматулло Ҳакимов унвони қаҳрамонии ҷаҳонро ба даст меорад дар нахустин мусобиқоти бонуфуз чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ва ҳама хушҳол аст ва ба хотири пирӯзии Кароматулло Ҳакимов каф мекӯбанд. воқеан талош дошт, заҳмат дошт, кӯшиш дошт ва имрӯз арзанда ҳунарнамоӣ кард ва тавонист ки унвони қаҳрамониро ҳам ба даст биёрад. ин паҳлавони муваффақи мо ки мо қаблан ҳам ишора кардем, одоби хуб ҳам дорад. ин чиз дар варзиш хеле муҳим аст. талошҳои Кароматулло Ҳакимов билохира натиҷа дод. як бори дигар ёдовар мешавем ки Кароматулло Ҳакимов дар марҳилаи аввал Фарид Муҳаммад Назрӣ аз Афғонистонро шикаст дод. баъдан намояндаи урдунро ҳам аз садирои худ берун сохт. дар марҳилаи ниманиҳоӣ бошад, Улуғбек Раҳимовро ноком сохт. ин падар аст ва мебусад дасти фарзандро, чаро ки он орзуву он ормоне ки дошт падар, имрӯз ҷомаи амал пӯшонид фарзанд ва он шабҳои гумон мекунам ки бехобие ки доштанд, тамрин мекарданд, тавсияҳо мегирифтанд, имрӯз ба нуқтаи ниҳоӣ ҳам расид ва Кароматулло Ҳакимов тавонист ки ба ин натиҷаи бисёр ҳам муҳим даст ёбад. ҳарчанд Бека Гвинашвили ки таҷрибаи воқеан хеле зиёд дошт, анамин ҳаракати Кароматулло Ҳакимов тавонист ки имтиёзҳоро ба даст биёрад, имтиёзи баданро, ва ӯро пеш саф гардонад. акнун рақобатҳо ба пуррагӣ пушти сар шуданд.
ҳамаи нерусанҷиҳо фақат маросими тақдими ҷоизаҳо ба беҳтаринҳои вазни ҷамъи 70 килограмми бонувон ва то 95 килограмми мардон боқӣ мондааст. албатта кафкубиҳо ва ин садо ҳам ин ҳаяҷон ҳам ба хотири пирӯзӣ аст. ба изофаи 70 килограмм рақобатҳо акнун шурӯъ мегарданд. Дар экранҳои мову шумо аст бонуи Федератсияи Русия Олга Артёха. Олга Артошина каме пояш мелангад, шояд лад бардошта бошад. Жун Жин Жоу аз ҷумҳурии мардумии Чин ҳарсаи ба рақобат ворид мешавад. Мубориза барои медали тиллои вазни ҷамъи 70 килограмми бонувон. ҳунарнамоии хеле хуб дошт бонуи ҷумҳурии мардумии Чин. хуб ҳамин тавр Олга Артошина сафедпӯш аст ва Жунши аз ҷумҳурии мардумии Чин бо яктаки сабз рақобатро оғоз мекунанд. чале ки гуфтем ин ҳам мубориза барои медали тиллои вазни ҷамъи 70 килограмми бонувон. каме қадраш баландтар аст намояндаи ҷумҳурии мардумии Чинро ва фишор ҳам бештар мекунад бар ҷониби Олга. хоб Олга Артошина дар марҳилаи аввал намояндаи Британияи Кабир Бат Даниелро шикаст дод. баъдан намояндаи Гурдистон Эртенеро ҳам аз сади роҳи худ берун кард. дар марҳилаи ниманиҳоӣ бошад намояндаи Бразилияро ҳам аз сади роҳаш берун кард. хуб як огоҳӣ мегирад инҷо бонуи Федератсияи Русия. маълум аст ки аз пояш лад дорад, ҷароҳат дорад ки ӯ азият медиҳад дар рафти рақобат ба Олга. боз аз ҳамон пое ки осеб дорад каме дардро эҳсос мекунад Олга, намояндаи Федератсияи Русия. аз боло дошт акнун бонуи Чин барояш хеле мувофиқ аст. агар ҳалуки даронаро ҳамин ҳоло истифода бурда тавонад. таваҷҷӯҳ ба ҳалуки беруна аз ҷониби бонуи кишвари Чин Жоу. талошу мубориза дар маҷмӯъ дар чемпионати ҷаҳони куштингирӣ ки бори аввал буд, албатта хеле хуб дар сатҳи олӣ ҳам сурат гирифт.
буданд паҳлавонони муваффақе ки аз кишварҳои мухталифи сайёра ба Тоҷикистон омаданд, ба ин мероси аҷдодии мо ошноӣ пайдо карданд. Як садои баланд мебарорад бонуи кишвари Чин. ҳало ки берунаро ҳам хеле зебо истифода кард. вале вазни гароне ки дорад паҳлавони Федератсияи Русия, барои бонуи Чин душвор буд партов кардан бо сари севҷӣ ё усули камарӣ. ин ҳолат тафтиш карда мешавад ки ҳадди ақал имтиёзи бадан буд ё на. ва инҷо ишораи довар ба мо муфаҳмо шуд сабаб вале ба ҳар ҳол пирӯзӣ насиби Жунжинжоу аст. ҷумҳури мардуми Чин ӯ медали тиллоро ҳоли худ мекунад. Олга Артошина бошад аз Федератсияи Русия ба гардан нухраро. ин ҳам эҳтиром ба хотири дастгирии мухлисон аст ки албатта муҳаббати мухлисони мо ба ҳама паҳлавонон хеле зиёд аст. ҳолатҳои такрорӣ лаҳзае ки аз ҷониби Жу иҷро шуд. ба гумонам дигар даст кашид аз идомаи рақобат бонуи Федератсияи Русия ки пояш лад дошт. моҳсин бахшоӣ. хуб, доварон ҳам муайян гардиданд барои ҳакамӣ кардани вохӯрии ниҳоӣ дар вазни ҷамъи 95 килограмм. муҳсин Ҳисомиддинов, чемпиони бисёркаратаи Ӯзбекистон дар риштаи кураш, қаҳрамони ҷаҳон дар риштаи кураш ва дорандаи нишони тиллои панҷумин бозиҳои осиёӣ дар экранҳои мову шумо аст. муҳсин Ҳисомиддинов бо яктаки сафед ки имрӯз барои медали тилло мубориза мебарад. бар муқобили ӯ бошад намояндаи Тоҷикистон, паҳлавони шинохтаи мо Шакармаҳмад Мирмаҳмадов нерӯсанҷӣ мекунад. Шакармаҳмад Мирмаҳмадов бо муҳсин Ҳисомиддинов борҳо рӯбарӯ шуданд. аз ҳамдигар шинохти хуб доранд ва имрӯз ҳам имкони боз рӯбарӯ шудани ҳамдигар аст, аммо ин навбат дар мусобиқаи муҳташам дар чемпионати ҷаҳон. барои Шакармаҳмад Мирмаҳмадов хеле рақиби сахту сангин дар марҳилаи ниҳоӣ рӯбарӯ ҳаст ки мо таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷараёни ин рақобат. муҳсин Ҳисомиддинов аз Ӯзбекистон яктаки сафед дорад. Шакармаҳмад Мирмаҳмадов бошад аз Тоҷикистон бо яктаки кабуд рақобатро шурӯъ мекунанд. бо адои эҳтиром, дастфишурӣ ва баъдан бо амри довар рақобат шурӯъ мешавад. муҳсин Ҳисомиддинов, паҳлавони 35-солаи Ӯзбекистон ки барои мардуми тоҷик албатта бегона нест. шинохти хуб доранд мухлисони мо аз ин паҳлавон. пайваста дар мусобиқаҳое ки дар шаҳру ноҳияҳои кишвар дар арафаи ҷашни наврӯз баргузор мешавад, муҳсин пайваста ширкат мекунад ва дар Тоҷикистон мухлисони зиёд ҳам дорад. нахуст ӯ мехост бо усули камарӣ партоф намояд, вале
шакармаҳмад мирмаҳмадов аз ин ҳолат ба хубӣ пай бурд. шакармаҳмад мирмаҳмадов дар ин мусобиқа нисбат ба сабқатҳои пешинааш хеле хуб ҳунарнамоӣ кард, махсусан бар муқобили паҳлавони Руминия ки хеле вазни гарон дошт. Даниел Натаме хеле хуб ҳунарнамоӣ кард. ракаи наздик ба 1 дақиқа ҳам сипарӣ мешавад. муҳсин ҳисомиддинов огоҳӣ гирифт, камфаъол буд дар ин ҳолат, аз рӯи гирем баромад ва шакармаҳмад мирмаҳмадов хеле мавқеияти хубро ишғол кардааст ва метавонад инҷо ҳалуки дарунаро истифода кунад. бисёр ҳолати мувофиқ буд барои паҳлавони мо, вале ба таври арзанда истифода карда натавонист ҳамин ҳолатро, ки ин метавонист ки аллакай дар ин дақиқаҳо тақдири рақобатро ҳал кунад. шакармаҳмад мирмаҳмадов вақте ки аз боло медорад бисёр мувофиқ аст барои ӯ, аммо аз ҳад зиёд наздик шудан хатар дорад, чаро ки муҳсин ҳисомиддинов таҷрибаи сабқатҳои ҷаҳониро зиёд дорад ва метавонад ки як пойзание ки ба мисли ҳамватани худ Олтибоевро кард, ҳамин гуна ҳаракат кунад. эҳтиёткорӣ ҳам хуб аст барои шакармаҳмад мирмаҳмадов. он нафароне ки ба гӯштин таваҷҷӯҳ доранд хеле хуб медонанд ки шакармаҳмад мирмаҳмадов дар риштаи гӯштини ҷудо ҳам чанд сол албатта фаъолият дошт, дар мусобиқоти мухталиф ширкат кард ва акнун ба гӯштини миллӣ ва гӯштини кураш гузашт. инҷо муҳсин ҳисомиддинов мехост сари зону нишинад, вале барои баромадан аз рӯи гилем танбеҳ мегирад муҳсин ҳисомиддинов ва боз пас гирифта мешавад ин танбеҳ, чун доварони кунҷӣ ҳам ишора карданд ки инҷо чизе набуд, яъне муҳсин барои иҷрои усул мехост ҳаракат кунад, ба ҳамин хотир аз майдон берун шуд. танбеҳ боз пас гирифта мешавад. мавқеият барои шакармаҳмад мирмаҳмадов аз боло медорад, таваҷҷӯҳ барои ҳалуки даруна аст, вале аллакай муҳсин пай бурд ки паҳлавони мо чӣ мехоҳад. қоматро рост мекунад муҳсин ва барои мавқеъ на, инҷо ҳам натавонист паҳлавони мо. ба ҳар ҳол он равише ки интихоб кардааст шакармаҳмад мирмаҳмадов хеле олӣ аст, чун дар фишор аст, ӯ бештар дар ҳаракат аст, ақибнишинӣ намекунад, аз худ боварӣ зиёд дорад барои таслим кардани муҳсин ҳисомиддинов ва боз аз боло медорад паҳлавони мо ва муҳсин ҳам чун мебинем аз камарбанди шакармаҳмад мирмаҳмадов доштааст. албатта ҳангоме ки паҳлавонон аз мавқеъҳои гуногун медоранд, дарҳол дар сар фикр мекунанд ки ҳамин ҳоло бояд бо кадом тарз ман ҳаракат кунам, чӣ гуна партоф намоям, ва ин ҳолатҳо зуд мегузаранд. ба ҳамин хотир яке аз муҳимият ана ҳамин хуб фикр кардан аст. довари кунҷӣ ҳам ишора мекунад ки бояд фаъол бошанд ҳар ду паҳлавон. дақиқаи охир, сонияи охир сипарӣ мешавад, вале натиҷа то кунун нест. як огоҳӣ дорад муҳсин ҳисомиддинов ки агар вақт ба анҷом расад ин огоҳӣ албатта нақше намебозад, вале гапсари он аст ки шакармаҳмад мирмаҳмадов ба мисли дақиқаҳои аввал бояд фишорро бештар кунад.
муҳсин аз гиребон акнун мустаҳкам дошт, бо ҳар ду дасташ медорад, бештар рӯ сари зону менишинад. ана ҳамин ҳолатро Шакармаҳмад аллакай ба хубӣ пай бурдааст ки равиши бештар истифода мебурдагӣ муҳсин Ҳисомиддинов ҳамин бо сари зону нишастан аст. Шакармаҳмад Мирмаҳмадов аз рӯи гилем берун меравад. ин намояндагони дастаҳои мухталиф барои мо шумо нишон дода мешавад ва ишора мекунад довар ки гиред ва инҷо вақт ба анҷом мерасад. на инҷо 3 дақиқаи вақти илова дода мешавад. баъдан агар ин 3 дақиқа ба анҷом расад, метавон агар бо ҳамин натиҷа як огоҳие ки муҳсин Ҳисомиддинов дорад, метавон Шакармаҳмад Мирмаҳмадов ғолиб эълон карда шавад. вале ҳоло вақт ҳаст. муҳим он аст ки ҳадяқал як баданро соҳиб шавад паҳлавони мо ва аз рӯи гилем берун мешавад. инҷо муҳсин Ҳисомиддинов, Шакармаҳмад Мирмаҳмадов медали тиллои нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингириро ба даст меорад. бисёр ҳам натиҷаи муҳиму таърихӣ дар рӯзи аввали ин мусобиқаи бонуфуз. муҳсин Ҳисомиддинов аз рӯи гилем берун шуд, танбеҳ гирифт ва Шакармаҳмад Мирмаҳмадов чемпиони ҷаҳон дар нахустин мусобиқоти бонуфузе ки дар Тоҷикистон баргузор гардид. мухлисон ҳам хеле хушҳол мегарданд, албатта аз натиҷае ки Шакармаҳмад Мирмаҳмадов ба даст овард. хуб, ҳамин тавр рақобатҳои рӯзи аввал ҳам ба анҷом расиданд. мо тавонистем акнун дар 3 вазн нишони тиллоро ба даст биёрем. дар рӯзи аввал ҳамон лаҳзаҳои хушҳолие ки Шакармаҳмад Мирмаҳмадов дорад. воқеан ҳам омодагиҳош хеле ҷиддӣ буд. паҳлавони тоҷикистониро